ширкати софсавдо барои зиёд кардани риш ва ё барои зиёд кардани мӯи сар ва ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ва ё барои зиёд кардани қувва ба шумо ёрӣ мерасонад ва инчунин доруҳои варзишӣ, протеин ва гейнерҳо бо нархи арзон. Дастсафка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия дар муддати 5 соат карда мешавад. Аз номи юристиҷаи муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. Сину солош нараса хизмат мекарда бошад. мо фаҳмидем ки карантин то моҳи декабр кардан. Роса илтимосам ира фаҳме. Шахсиятҳое ки 27 солаанд, ҳоли 28 сола шидагӣ нестанд, ба хизмати ҳарбӣ даъват карда мешаванд. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, барномаҳои канали юристиҷаӣ. Тамошобинони азиз, имрӯз мо ҳамаи комментарияҳое ки нависондагиен, яъне савол равон кардагиен, мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. То охири навор тамошо кунен, то ба саволҳоятон ҷавоб бигирен. Ва ба мисли ҳар вақта дар аввали навормон қурби асъори имрӯзара баҳри шумо пешниҳод мекунем. мутобиқи маълумоти Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои имрӯз 1000 рубли русӣ баробар мебошад ба 157 сомон ва 100 евро бошад баробар мебошад ба 1360 сомон, 100 доллар бошад баробар мебошад ба 1134 сомонӣ. Як чизи дигара ба ҳаматон хотиррасон мекунам, касе ки мехоҳад канали моро дастгирӣ кунад, силкае ки дар комментария закрепит кардагие, бидрои наму силка регистратсия кунен ва истифода бибарен. Усмон нависондай: ака касе ки кафедраи ҳарбӣ хонда истода бошад, нархаш чӣ қадар муайян шудааст? Шахсиятҳое ки кафедраи ҳарбӣ мехонанд, яъне ки дар ҳами вақти гузашта хондан, мутаассифона ба ӯ донишҷӯён рутба дода намешавад ва барои дастрас кардани рутба бояд 1 сол хизмат кунанд ва барои ӯе ки 1 сол рафта хизмат накунанд, агар яъне хизмати алтернативӣ кунанд, 25200 сомон пардохт мекунанд. Суммаш барои ҳама як хел муқаррар шидагиай. Яъне агар донишҷӯрам бошӣ 25200 сомон пардохт мекунӣ ва агар ки донишҷӯрам набошӣ, хизмати 2 сола кардани бошӣ, агар барои аз хизмати 2 сола озод шиданам 25200 сомон пардохт мекунӣ. Нарзиқулов нависай: агар пула супорем, навбат нарасад, то призви дигара хизмат намебаранд. Агар ки пула пардохт карда бошен, намебаранд. Вале агар ки пула пардохт кардагӣ набошену навбатон нараса барои пардохт кардани пулам, ба хизмати ҳарбӣ даъват карда мешавед. Рамазон нависай: сину солош нараса хизмат мекарда бошад. Қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон барои хизмати ҳарбӣ даъват кардан сини 18 солагиро муқаррар кардагиа. Яъне ки ба 18 сола ки расидӣ, баъдан ба хизмат даъват мекунанд. аз 18 поён бошӣ, яъне сини солат нараса, даъват карда намешавад. Мага нависай: чихе 27 мешай, хизмат меравӣ. чихе фаҳмондум бародаронам, хе чанд бор ма гуфтагием ки бисёри нафарҳо савол метиҳанд ки оё 27 солара хизмат мебаранд ё ки не. Бале, шахсиятҳое ки 27 солаанд, ҳоли 28 сола шидагӣ нестанд, ба хизмати ҳарбӣ даъват карда мешаванд ва 2 сол хизмат мекунанд. бисёри нафарҳо боз мепурсанд ки мақсад дар ҳоле ки агар 27 сола бошӣ, хизмат баранд, 1 сол хизмат мекунӣ ё ки не? Мутаассифона мерен, 2 сол хизмат мекунед. Music TJ нависай: салом алейкум, 2 фарзанд дорора мебаранд ё ин ки не? Шахсиятҳое ки 2 фарзанд доранд, аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастанд. Фарух Одинаев нависай: якай Сорбон аз як хона 2 нафара хизмат мебаранд, агар якташ дар хизмат бошад, пешакӣ раҳмат. Агар ки зиёда аз 2 писар бошанд, албатта мебаранд. Мисол, агар 3-4 писар бошад дар як оила, метавонанд ки яку як бора 2 нафарша ба хизмати ҳарбӣ даъват кунанд ё ки 3 нафарша даъват кунанд. Дар ҳоле ки агар 2 писар бошад, то баргаштани фарзанде ки дар хизмате, то баргаштани ҳамура диемгиша ба хизмати ҳарбӣ намебаранд. Саидҷон нависай: салом акай Сорвон, мо фаҳмидем ки карантин то моҳи декабр кардан. Роса илтимосам ира фаҳмем. дар куҷо карантин? Агар дар Россия дар назар дошта бошӣ ё дар Тоҷикистон дар назар дошта бошӣ, карантин шидагӣ нестай бародар. Ягон қарор биромадагӣ нест. Исроил нависай: ҳамун доруи мӯи сар мебурора, меги сари ягон кала нишон бите ҳастай наказад. Бародар, агар худат кал бошӣ, занг биза ягон дорушона бихар, баъд
ки дод маълум мешавад. Юсуф нависта: яка нархи билет чанд сум аз Хуҷанд ба Самара? Нархи билет аз Тоҷикистон ба Россия айни ҳол 5800 сомон мебошад, вале аллакай дар ноҳияҳои дурдаст нархи чипта арзон шудагӣ ҳастад 4000-4500 сомон ва дар Хуҷанд дар Душанбе 5800 сомон то 6000 сомона дар бар мегирад. нафароне ки дар Федератсияи Россия қарор доред ва ба шумо духтури дандон бо нархи арзон лозим аст, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. сафед кардани дандонҳо, нест кардани чирки дандон ва инчунин кандани дандон бо нархи арзон. ҳатман аз номи юрист Тиҷей гап занен, скидка дорад. ҷаҳонгир Тиҷей нависад: салом алейкум ака, автобусҳоро кай сар метиҳанд? автобусҳоро агар ба Федератсияи Россия дар назар дошта бошӣ, оли маълум нестае ки нақлиётҳои мусофиркаш кай кору фаъолиятшона шурӯъ мекунанд, барое ки границаҳои миззаминӣ оли маҳкама кушода шудагӣ нестае. Фед 98 навистае: салом акаи Сорбон, нагуфтанд депортҳо ҳуй мешавад ё намешавад? Депортатсия кардагиҳо ҳуй намешавад, вале боз як гапи дигаре ки ҳукумати Федератсияи Россия то охири сентябра муҳлат додагиай ба ҳар як муҳоҷире ки дар дохили Россия қарор дорад, яъне ҳар як шаҳрванди хориҷие ки дар Россия қарор дорад бе документ гаштагиай ё ки прописка надошт дар вақтш ё патент надошт, ана ҳамон шахсиятҳоро авф мекунанд агар ки айни ҳол бираванд ҳуҷҷатгузориҳои худшона дуруст кунанд, вагарна то муҳлат агар ки ҳуҷҷатгузорӣ накунанд, баъди ба итмом расидани муҳлат депортатсия кардана сар мекунанд. як каси дигар нависае: ба чам номеротро рӯӣ мекарди қати шумо як маслиҳат кунам илтимос. шахсиятҳое ки агар ягон саволҳои лични дошта бошед, бихоҳед ки ҳамсӯҳбат бишавед бо ма, номи инстаграм аст Сайдар Амиҷад, дар инстаграм бинависонед, ҳамсӯҳбат мешавем, чӣ саволе боша ҷавоб мегардонем. Мирзоев нависае: салом алейкум, кай нархи билет арзон мешавад? гуфтанд ки дар ҳоле ки парвозҳо зиёд шаванд аз Тоҷикистон ба Россия ва аз Россия ба Тоҷикистон, ва имкон ҳаст ки дар ҳамин ҳолат нархи билетҳоро ҳам арзон мешавад. хушбахтона парвозҳо зиёд шуданд, имкон аст ки рӯзҳои наздик ҳам билетҳо арзон мешаванд. Акобир нависае: салом акаи Сорбон, одамое ки через Беларусия омадагиянд патент карда метавонанд? агар ки қонунӣ гузаштагӣ бошанд, печат дошта боша паспортҳошон, бале метавонанд, вале айни ҳол агар дар назар дошта бошен, наметавонанд патент карда, чунки Беларусия шаҳрвандои Тоҷикистон, Узбекистон, Қирғизистон ва Қазоқистона ворид шиданша ба дохили ҳамин кишвар манъ кардаги айни ҳол, яъне ба воситаи Беларусия ба Федератсияи Россия ворид шидана манъ кардагиянд. агар ба ягон роҳҳои ғайриқонунӣ вориди Россия бишавед, имкон аст шуморо ҳам ҷарима кунанд ва ҳам депортон кунанд. Бурҳон нависае: ассалому алейкум бародар, мошенникӣ дар ҳамин авф дохил мешавад ё ки не? Мебахшанаш? Як бифаҳмон бародар. яъне ки моддаи 247 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи қаллобӣ омадагӣ ҳастай ва иборат аз 4 қисм мебошад ва дар ҳар як қисмаш дар як бандаш омадагие ки дар ҳоле ки ҷинояткор зарара барқарор мекуна, баъдан озод карда мешавад. мисол мегирем, агар ҳамун шахсияте ки ҷиноят содир кардагие мутобиқи ҳамин модда ва ба қисми чорумаш дохил шидагиаю бояд 500 000 сомон зарар барқарор кунад. мисол мегирем агар, вале то агар ин зарара барқарор накуна, дар ин авфам дохил намешавад. Матин 01 Тиҷей нависае: ассалому алейкум бародар, агар қарздор боша, ҳамура турма кунам, пас аз биромаданаш пула метия ё ки не? як шиносум мара ҳамин хел фиреб кардагия, то ҳозира пула надудестай. қонун чӣ мегӯяд дар ҳамин бора? Як бифаҳмон. мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин хелае ки вақте ки шумо даъво мекунед барои ягон шахсияте ки ай шумо қарзи дора ё ки фиребтон кардагия ё барои фиреб ай шумо ягон фоида ба даст овардагия ва пас ҳамун зарара барқарор карда наметавонад, баъд ура суд мекунанд, яъне аз озодӣ маҳрумш мекунанд. пас аз биромаданаш, пас аз озодӣ маҳрум шидан ба озодӣ биромаданаш, ин хелае ки шумо вақте суми худтона бо талаб мекунед, бо даъво мекунед, дар ин ҳолат вақте ки ӯ озод шидагия процесси судӣ мешавад аз сари нав ва ҳалномаи суд ҳамин хел мебирояд ки ҳамун шахсе ки аз зиндон биромадагия дар куҷо кору фаъолият кардестай, яъне ягон корхонаҳои шахсиро дар назар дорем, дар куҷо кору фаъолият мекунад ва чанд сомон даромад дорад, оё чанд кӯдак дар оилааш дорад, оё оиладор ҳаст ё ин ки не,
ҳамаи ҳамёро ҳисоб мекунанд. музди маошаш мисол дар як моҳ агар 3000 сомон боша, ҳамаи расходаша ҳисоб мекунанд. дар охир агар 20 сомонаш ки зиёдӣ кард, ҳар моҳ 20 сомон мебарад дар меспорад. ё ки агар дар охир 50 сомонаш зиёдӣ кард ҳамун расходош, суд ҳаллнома мебарад ки ҳар моҳ ҳамин қадар сум оварда дар споридан мегирад. эмом низомов нависад: ному фамилията алиш карда бошӣ, патент карда мешавад. агар ки дар базаи Федератсияи Россия дар Москва ягон данит набоша, албатта ки мешавад. вале агар пештара ному фамилият қати дар аму даниёите дар база сахранид боша, мутаассифона боз депортатсият мекунанд ва имкон аст ки ин бор як умра депортат кунанд. ва ногуфта намонад ки дар базаи аму Федератсияи Россия дани ҳар як шаҳрванди хориҷӣ, маълумот оиди ҳар як шахсияте ки ба Федератсияи Россия ворид мешавад, аз 2 то 5 сола дар базашон места ва пас аз 5 сол тоза мешавад базашон. Билол нависонда: ассалому алайкум. Одамое ки телефон надоранд ба ҳамун коғаз метонанд омада, ба коғази ПЦР бале метонанд, вале шахсиятҳое ки агар телефон надоранд, бо тариқи ягон ҳамраҳи хичон метонанд ки маълумотҳои хичона дар телефони ӯ дар ҳамун приложения ворид кунанд ва дар фурудгоҳ нишон муданд. тамошобинони азиз, барномаро ҷамъбаст мекунем ба ҳамин ва агар ягон саволи дигар ба миён омад, метонед ки дар комментария саволтонро бинависонед. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.